салом алейкум модарони муҳтарам. Барои телефон гуфтанӣ будам. Кӯдака озӣ бинед дар асри мо, асри 21 кӯдак ай кӯдакиш планшет харида метиҳанд. Ин хатарнок аст барои кӯдак. Кӯдак dabояд планшет харида натиҳем. Барои чӣ? Барое ки кӯдак ай кӯдакиш вақте ки ҳамун чизи майдаро мебинад, телефон майда хе мебинад ёки хе нигоҳ мекунад, ҳамун чашмои чӣ мегӯянд? Нигоҳ кардани ба чашмои кӯдак, ба назари кӯдак, нигоҳ кардани кӯдак, ба назар кардани кӯдак, яъне ки биноии кӯдакро чӣ мекунад? Рафта хароб мекунад. Рафта чашм май мешавад, хира мешавад. Ин дар кӯдакҳо дар планшет хатарнок аст. Телевизор бигзор тамошо кунад. Ба сайри гӯшт кӯдака гирем барен, тамошо, мисол парк барен, зоопарк як ҷо барен, мисол бозӣ кунад, ё мисол китобҳои расмдор харен, китобҳои расмдор қати мисол ҳайвоно қати кӯдака шинос кунед, мисол китобҳои расмдор аст ҳайвоно, паррандаҳо кӯдакай кӯдакиш мисол шиносонидан дар кора ки кадом ҳайвон чӣ ном дорад, кадом ҳайвон чӣ хел садоҳо дорад, кадом парранда чӣ ном дорад, паррандаҳо чӣ гуна садоҳо доранд. Кӯдака бо олами ҳайвон, бо табиат аз кӯдакиш мисол ки шиносонидан беҳтар аст бо китобҳои расмдор, аз он ки мисол ки дар телефону дар планшет мешинад. Манам духтарчама то синфи чорумиш телефон надошт, планшетам надошт. То синфи чорумиш на планшет, на телефон. Ман телефони худам телефони қимат доштам духтарчам дар якнимсолагӣ дар ғалтон кӯдак ман ҳечи нагуфтам, алҳамдулилла гирифтам телефона устод бурдам, устод гуфт ки телефонтон тамом шудагӣ яки апа $100 харидагӣ будам соли 2010. Хоб чора 4 сол истифода бурдам, 2013 духтарчам дар об афтод, якним сола буда, 2014 афтонда якним сола афтонда об. На амхел албайра баъди ӯ ба телефони чӣ гирифтам, чӣ мегӯянд, кнопочный гирифтам то 6-нимсолагӣ духтарчам. Баъд телефони интернетдор гирифтам, мактаб духтарам дохил шуда. Телефони мара духтарчам намерасид. Мегуфтам ки намерасид телефони мара. Намерасид. Дарс мактаб хай мехонд, дарсои мактаб қатъи бо дарсои иловагӣ мебурдам баъди мактаб амхел. Телефону намерасид, телевизион буд, телевизор тамошо мекард як. Яъне ки аз кӯдаки ма ба дунё омада то синфи чорумиш телефон надошт, планшетам надошт. Нагирифтам. Ман худам модар телефони чӣ мегӯянд оддӣ гирифтам ки мисол ки кӯдакта мисол зарар нарасонад, нагӯяд ки очаҷон те тамошо кунем исусу, фақат дар сайри гашт, дар ҳавои тоза мебурдам кӯдака ба ҳар чӣ мисол машғул мекардам. Китобҳои расмӣ мехаридам, ҳайвону паррандаро мисол ки меомӯзондам, мешиносонидам кӯдакамро. Хоб баъд мисол ки ягон сураи Қуръона мисол меша ки нишон диҳи кӯдака, сураҳои майда, сураи Ихлос, сураи Инна аътайнакал кавсар, сураи Фотиҳа мисора кӯдака мисол ки дар кӯдакӣ нишон диҳем. Мисол вақте гап мезанад ку 2 сола, 3 сола азиёт кунад хуб аст. Дар арабо як зал масал аст ки илмро вақте дар кӯдакӣ вақте метиҳем ку мисли алилм фи сиғар каннақши фи ҳаҷар. Яки илмро дар кӯдакӣ вақте ба кӯдак метиҳем ку мисли нақше ки дар санг аст. Санг агар наққошӣ кунанд, об борон занад, чӣ намешавад ку, шуста намешавад. Адаму саводу мисол сура ёки калима ҳарфое ки дар кӯдакиро мисол нишон медиҳем, дар майнаи сари кӯдак ҳамихел нақш мебандад, ҳеҷ вақт фаромӯш намешавад. бинед ки дар синфи 1-2 мисол кӯдака чӣ нишон медиҳанд ку карата нишон медиҳанд, таблица ҷадвали вай нишон медиҳанд ку карата нишон. Кӯдак азиёт мекунад, дига ҳеҷ фаромӯш намекунад. Ёки шеърҳое ки дар кӯдакӣ дар синфи 1-2 азиёт мекунад, фаромӯш намекунад ки 1, 2, 3, 4. Барои ҳамин илм дар кӯдакӣ савод мисол чизе ки мо кӯдака метиҳем, гап қатъи мисол ягон сураи Қуръона нишон медиҳем, ояти Қуръона, инам дар майнаи сараш тоза меистад, ҳеҷ гоҳ дар тамоми ҳаёт фаромӯш намекунад. Бале. Баъд ман духтарчама аз синфи чорумиш то синфи бигем 6 ба 7 гузаштан, 5, 6, 7, 3 соли дига телефони чӣ харидагӣ будам, бе интернет, телефони мехел просто оддӣ бе интернет. Кнопочный мегӯянд ку, чӣ мегӯянд, Nokia Beeline мегӯянд, хеле харидагӣ будам. Ба синфи ба 7 шуданда ба телефони чӣ гирифтем, интернетдор 7-8 шуданда ки барое ки аллакай дарсошон бо воситаи телефон барнома баъд гурӯҳ кардагӣ дар ай мактаб, муаллимашон гурӯҳ кардагӣ ба ҳамсинфҳошона ки дар гурӯҳ ягон чӣ хабар метиҳанд. Ай мактаб хабар метиҳанд, чӣ дигаргунӣ мешавад, дарсошон иваз мешавад ёки барнома мешавад, олимпиада доранд, чӣ доранд тайёрӣ. Барои ҳамин баъд синфи 7 телефони интернетдор гирифтам духтарчамда. Барои кӯдака мегӯяд ку падару модар кӯдака чӣ мекунад? Нигоҳубин мекунад, мисол ки ба ягон чиз вай нашавад,
нафтаду мисол ки нашканад. Ман модарам ҳамаки гуфтам: "Уча ҷон, чӣ қилиш шумо 6 фарзанда нигоҳ кардед, калон кардед? Ягон касе мо ягон ҷомон нашикаст, ягон чӣ нашуд." Модар ҳамаки гуфтанд ки ман доим паси шумо чашм ба чашм нигоҳ мекардам то мактабхонӣ монад. Мо то мактабхонӣ монад чашм ба чашм нигоҳ кардагиям. Падар модар бо падар модарам ки кор мерафтем, бибишонам меовардем, моро нигоҳ мекардем, биби калон. Чашм ба чашм нигоҳ мекардем моро. Моро да садик додагӣ нестанд. Ин 6 фарзанде ки дар оилаам калон шудагиям, садик рафтагӣ нестем. Се духтар, се писар дар оилаи мо. Модар ман хаса гуфтанд ки чашм ба чашм нигоҳ мекардем. Қадамҳои шумо, раҳҳои шуморо чӣ коре мекардем? Чашм ба чашм нигоҳ мекардем. Чашм намеканем аз шумо. Барои аз кӯдак чашм кандан дар кор нестай. Кӯдака чашм нигоҳ мекунӣ. Хобам бошад нигоҳ мебиниш ки хоб аст, аз хоб бедор шуд. Дар хона мисол. Дар гаҳвора аст, дар чӣ мегӯянд, дар оличак аст, дар чӣ мегӯянд, дар крават аст, дар ки ҷое ҳаст, бояд ки кӯдака тафтиш карда бояд истем. Мо кӯдак амонат аст, кӯдака дар назди Худованд мо ҷавоб медиҳем дар қиёмат. Чизе ки нодуруст тарбия кардем, чизе ки саломатиша мисол ки агар ки сабаби саломатиша чӣ мегӯянд барҳам додани сабаби беморӣ шудани кӯдак. Ҳамин гуна. Хоб, касе ки нав даромадин дар канали ман, подписаться фаромӯш накунед ва лайк ва поделиться инчунин фаромӯш накунед. Миннатдорам аз шумо.